Дуруд бар ҳамаи шумо. Бозам гӯем, ки як суханронии банда ба номи «Дуруд, ватан», ки камкам ҳамроҳи шумо суҳбат мекунем. Умедвор ҳастам, ки шуморо хаста намекунем. Ҳар ҳолат мешава хастакунанда, вақтҳо мешава, фикр кунам, яке ба ҳар ҳол бояд мо шумо, яъне сари камбудӣ ва сари беҳбудии ин ватан, ин миллат ва кӯшиш кунем, каме суҳбат кунем. Воқеанам, ана аввалан пешопеш бигем, ки ба худи бародароне, ки ин миллата дӯст медоранд, ин миллата қадр мекунанд, фарҳанги миллата қадр мекунанд ва маданияти миллата қадр мекунанд ва дини миллата қадр мекунанд, гӯем, ки ба ҳамаи ҳамин бародаро гӯем, ки сипос ва ташаккурӣ мекунам ва хусусан мегӯем, ки ба бародари Раҳим, яъне ки ба тахаллусе, ки ба минтақаи худш аст, фикр кунам, тахаллусаш Раҳими Ғармӣ гуфтагӣ аст. Бисёр гӯем, ки як бисёр як дар вақти охир дута коре кард, ки яъне ду санъаткора бигем, ки соҳиби манзил, ҷои зист кард. Ва дар Тоҷикистони мо айнан ҳамин проблемаи манзил, ин проблемаи манзил бисёр як бигем, ки мушкили калон аст. Воқеан хеле як мушкили калон аст ва кулли миллат дар ин чиз гирифтор аст, кулли миллат дар ин чиз гирифтор аст. Мо дар тӯли як чанд сола аз 6,5 миллион мардум, мардуми Тоҷикистони мо аз 6,5 миллион ба 10 миллион расидем да. Хулас, гӯем, ки мо 3 миллион афзудем, 3 миллион бозам афзуда истодем. Худованд сафмона зиёд кунад ва мо ҳам ба чандин миллионҳо бигем расем, тоҷикистониҳо. Иншолло, умедвор ҳастам, ватани мо ана то 50-у 100 миллион аҳолира гӯем ҷо мешавад, агар мо мардуми дилкушод ҳастем гапо ва ватани мо майдаам боша, бигем, ки дили мардум ки кушод аст, дигар ҳама ҷо мешем дар оҷа, ягон проблема надорем. Ана хуласи тарафша як тараф мемонем. Худованд сафмон аслан зиёд кунад. Мушкилӣ дар чӣ буд? Яъне ки агар наи давлатҳоро ози ман шумо да нишон будам, бисёр сохтмонҳои бузург дар тамоми қишлоқ, деҳа, район ва гӯем шаҳру ноҳияҳо, бисёре аз сохтмонҳои зиёд меравад барои ҷобаҷо кардани мардум, яъне ки мардум ҷои зист дошта бошад. Ман боварӣ дорам, дар ҳамин давлат, яъне ки ба зиёдтигӣ хона доранд. Агар аҳолиш 37-38 миллион аҳолӣ бошад, фикр кунем, ки хонаш аз 100 миллион зиёд хона дорад, хона аз 100 миллион зиёд дорад. Яъне Тоҷикистони мо, гӯем, ки мо 5,5, 6 миллион, 6 миллион будем, 5,5, 6 миллион будем ё 6,5 миллион будем ва имрӯз, ки хушбахтона гуфтестем, ки 10 миллион шидем, шида истодаем. Ба хабарҳо агар чӣ кунем, 10 миллион шида истодаем. Лекин ман фикр мекунам, мо зиёдам ҳастем, аз 10 миллион зиёдтарам ҳастем. Ва хонаҳои мо, бигем, агар тамоми Тоҷикистона хонаша ҳисоб кунем, ҳамон ҳуҷраҳое ки инсон зиндагӣ мекунад, мо ҳисоб кунем, бигем ки где-то ҳамон дар давраи шӯравӣ сохтагӣ хонаҳо, ҳамон 4 миллион ё ки 3 миллион хонае ки сохта буд дар давраи шӯравӣ, ва бигем ки хай, баъд аз ӯ шояд сохта шида боша як 300 ҳазор ё ки 400 ҳазор ҳуҷраи дигар, ҳуҷраи зист, яъне хона сохта шид. 300-400 ҳазор хона сохта шид, хай, на 1 миллион сохта шид. Ҳамун 4 миллион, 5 миллионе ки, 4 миллиону 3 миллионе ки шӯравӣ сохта буд барои мардуми Тоҷикистона, ира аз рӯи документ мешава ҳисоб кунӣ, ки чанд қадар хонаи зист қарор дорад, ва ҳеҷ шайра ҳисобам намекунӣ. Хай, имрӯз ина 1 миллиони дига агар ҳуҷраи зист сохта шида бошад, мо тақрибан 5-6 миллион ҳуҷраи зист дорем ва 4 миллион аҳолии мои дигар ва ҷои зист, яъне ҳуҷраи зист надоранд. Дар як хона чандин оилаҳо зиндагӣ мекунанд, мисол, се кавдодар, чора кавдодар дар як оила ё дар як хона, бигем ки, чӣ кор мекунад, зиндагӣ мекунад. Яъне ин мушкилӣ бисёр як мушкилии калон аст, ки дар Тоҷикистон, бигем ки, ин масъаларо воқеан ҳам барои ҳал карданаш хеле кӯшиш ва талош ҳам, бигем, мекарданд, аммо мутаассифона касе барои ин самт ҳеҷ ка равона шидагӣ нест. Ва то ҳозира парлумони мо нав, баъд аз гуфтани ман, фикр кунам, ки дар чарогоҳ расидам, ки чаро чарогоҳҳо чанд қадар аст барои ҳайвонро. Ҳоли мо одамо дар расидагӣ нестем. Ишдам, худоро шукр, ки парлумони мо зинда ҳаст, ҳадди ақал чарогоҳро фикр карда истодааст. Воқеан ҳамин масъаларо бояд остро ва жёстко медиданд, ки яъне ки мардум бояд берун намонад. Дар ватани мо фурӯхтан ё харидани хона ягон контрол надорад. Мисол гирем, соҳибхона чӣ хеле ки бига нарха мефураш, мега, хонаи ман фалон пул аст, мефураш, мега, хонаи ман фалон пул аст, обой мезана, мега, фалон пул аст, як кор дигараш мекунам, мега, фалон пул аст. Яъне дар давлатҳои аврупоӣ хона ба ҳамун метри квадрат нарх аз ҳисоби давлат, ҳукумат ё соҳибкор ё ва ғайраҳо, бигем ки ҳамун фирмадорҳо согласоваться, албатта, аз ҳукумат шида, ба ӯ нарх монда мешавад. Дигар туро обой кунӣ, пабой кунӣ, ӯ да ӯ дохил намешавад, ки яъне ки ман обой кардагим хонара, хонаи ман арзишиш фалон пул аст, ана хонаи ма, ма евроремонт кардам, фалон пул аст. Дигар иҷа ягон чиз кор намеравад. Яъне ки фақат квадрати хонату мехарӣ, ремонт не. Ремонта худат кардан мегирӣ, форад, агар нафорад, ам хел зиндагӣ кардан мегирӣ. Барои ҳамоам давлатҳои аврупоиё ремонт надоранд, ам хел просто сафед кардаги ҳамаи хона, ҳичи кара-фар, ялти юлту ҷулту пулт надорад, ҳаминта чор кинҷа сафед кардаги аст деволош, тамом. Ва ҳамун шкафи либосмонӣ дорӣ ва чизе ки як чорта пиёлаву косата мемондагӣ дорӣ. Ман хонамам нишон додам, ман як телевизор ҳаст, ҳамаи хонада телевизор ҳаст. Ман гирён намекунам, ман одати телевизорбинӣ надорам, ҳамунҷо хоб аст телевизор. Ва бигӯем ки ҳамун як усталчаи дигар, ки ҳамун китобота мемонӣ, дарста мекунӣ, тамом, дигар ҳичи надора. Як ҷои хоб, ҳар ка хоб кунад, худаш кровати хича кашида меорад боло, ҳаминҷо хоб меравад. Барои ҳамон, бигӯем ки, савдо ҳамин хел мешавад. Дар Тоҷикистони мо чи аст? Хонаи ман ремонт дора, гӯем ки ман евроремонт кардагием, барои ҳамон арзиши хонаи ман фалон пул аст. Яъне хонаи ман ремонт надора, фалон пул аст. Ҳарди дар як дом ё ки ҳарди дар як ҷо ҳаст, ё ки ҳарди дар як этаж ҳаст, якеш, бигем ки, 60 0, 70 000 доллар мехоҳад ва дигареш, бигем ки, 100 000, 200 000 ва сеюмаш 30 000, 20 000. Як ҳукумат, бигӯем ки, ҳамина ҳадди ақал контрол карда натонист, ки мардум, як миллат ҷои зист дошта боша, охи бомжворӣ набоша. Дар Тоҷикистони мо Квартирант зиёд аст, бояд зиёд аст. Баъд иҷозат додан як одам чанд хонаи хоҳа гирифтан бигира, яъне пули хонаро харидан биги, харидан биги, харидан биги, харидан биги. Баъд одамое ки ҳамон доранд, мисол 50 та 60 та хонаро харидагия. Ман медонам инсонеро, ки 50 та хона харидагӣ аст. Мисол, ин чиз дар Қазоқистонам вуҷуд дорад, ами проблема не, ки хушбахтона дар Қазоқистон сохтумон зиёд аст. Яъне барои инсон ҷои зист муқаррар кардагӣ нест. Дар ҳамин Аврупо ҳам хел аст, муқаррар кардагӣ нест. Мисол, як инсон ҳақ дорад, ки дар номаш, мисол, чӣ хеле ки наме як хона дошта бошӣ, яъне ки дигар ҷора банд нака, пуст дигар каси дигар соҳиби ӯ боша, яъне хел нест. Ва дуюми чизе, ки квадрат ё нархи хона вуҷуд надорад дар Тоҷикистон, яъне ценаи хона дар даҳани соҳибкор ё ки ҳамн хонадор чӣ хеле ки фора гуфтан мегирад. Ин мушкилиҳо зиёд аст ва мо одамои оддӣ бигем ё мардуми оддӣ бисёр нолиш мекардем, зиқ мешидем, ки мисол хона надорем ё ки ғам дорем ё проблема дорем ё зиндагии мо торик аст. Мо аслан ин чизҳо қатъи фикр мекардем, аммо охирон бародар Раҳим Ғаримӣ, мисол, дар аз гурӯҳи Ғарибшо бародар Бахтиёрда ва бигем, ки аз санъаткоре, бигем, ки гурӯҳи Хандинкамони пештара ва ҳозир вуҷуд дора, надора, намедонам, лекин Хандинкамон хонум Гулбаҳорда, бигем, ки хона туфа кард. Ва аз интервюи ҳамин ҳарди инсон, яъне ки ман як чиз дарк кардам, барои чи видеоро кардам, яъне дарк кардам. Яке гуфт, ки 30 сола торикии зиндагии ма равшан шид, ва дигаре гуфт, ки бист чанд сола, 25 сола, 23 сола торикии зиндагии ма, гӯем, ки равшан шид. Умуман, ман як чиз дигарро дар инҷа, як нуқтаро қайд карданӣ ҳастам. Яъне худи тӯи ҳамин хонум Гулбаҳор, агар шумо дидагӣ бошед, издивоҷ кардан, яъне шавҳар кардан, ва шумо дидагӣ ҳастен, дидагӣ нестен, ман фикр кунам, дар ҳамун давру замоне ки хонум шавҳар кард ва ҳамун карфаре ки расход кардан дар ҳамун тӯй, лимузин, чандинтаҳо мошин, консерт, артист, ресторани калон, тамоми декоратсияҳош, фикр кунам, ки пули ҳамун як хона ё ду хонаро расход карда дар ҳамун тӯй мешуд, ку ҳамҷа, мисол, ҳам хел тӯй накарда, тӯи оддитар карда, як хона мегирифтам. Аки иш торик аст барои ман, не ки ман тӯйша дидагӣ ҳастам. Чӣ хел бигем, ки карфари бисёр дабдабае, ки анча ҳаминчо одаме, бигем, ки пул дорум гуфтагӣ одам и тӯя карда наметонист. Ва сару садоҳо ҳам буд, ки падари Гулбаҳор, гӯем, ки бисёр як оилаи сарватманд ҳастанд Гулбаҳор ино. Ҳам хеле як сару садоҳо дар Хуҷанд ҳам буд. Ну, иш муҳим нест ин тарафаш. Бисёр ташаккур ба бародар Раҳими Ғаримӣ, ки яъне ҳаминора якера 25 сола, 23 сола, якера 30 сола торикиша равшан кард, яъне кӯмак кард, даст дароз кард. Аҷибиш сари чӣ буд дар иҷа? Яъне ки ман чира гуфтанӣ ҳастам? Аҷибиша бибинем, ки яъне 30 сола ҳукумати Раҳмонов, инами далелеш инами аст, ки ва санъаткоре, ки дута санъаткоре, ки якташ дар вилояти Суғд, бигем, ки намояндаи, бигем, ки санъати вилояти Суғд аст, дигареш пойтахт, яъне дута ҳарчам шинохта, машҳур ҳастанд ҳардаш. Ва гӯем, ки ҳарди ҳамин ҳоли ишколи дуташ биромад. Ҳоли санъаткорора ё муаллимо, устодои санъат, ё ки чӣ мусиқӣ боша, чӣ ва ғайраҳо боша, ман дар ин самт як каме фаъолият кардагӣ ҳастам, ҳамаш хона надорам, зиёдаш хона надорам, бениҳоят зиёдаш. Хона надорад, позволять намекунанд барои худаш хона бигира аз даромадаш. Ва барои ино ҳам гӯем, ки ҳукумат ё ки давлат ягон барнома дар ҳамин самтам надорад, ки мисол гирем, як санъаткор, як инсон баъд аз фаъолият кардани чандин сол дар хизмат кардан дар ватан, дар маданият, фарҳанги ин ватан, мисол ҳадди ақал қадрдонӣ карда шава ба як ҷои зист, ба як, намедонам, як унвон. Хусусан бигем, ки Далер Назаров, ман ростша мегӯм, мисол Далер Назаров воқеан ман гуфтагӣ ҳастам, яке аз мега ҳаст, мега мегӯям ку, Алла Пугачова, Юлдуз Усмонова, мисол гирем, аз ин минтақаҳо, аз Тоҷикистони мо бигем, ки Далер Назаров, ино мега ҳастанд воқеан ҳам дар ҳамин соҳаи санъат. Аммо мутаассифона бибинен, ки Алла Пугачова миллионер аст, аз санъат миллионер. Медонед, амира дар тамоми дунё, Египет, иса бигем, ки Израил, иза Москва, хонаву дачаву коттежа, зиндагӣ, пул, ҳамаи чира дорад. Барои чӣ? Барое ки давлат ӯро қадр кардагӣ аст, яъне ҷоша нишон додагӣ аст, ки ҷои ту зиндагии хуб аст, ки ту хизмат мекунӣ, ту номи ватан ва санъат ва фарҳанг, маданияти ватана мебардорӣ. Ё ки дигар ҳаҷвнигорҳои Россия, оддитарин ҳаҷвнигорош, гӯем, ки соҳиби хона, дар ва гӯем, ки соҳиби пул, мошинои беҳтарин дорад. Ё ки Ӯзбекистон агар бигирем, мисол Юлдуз Усмоноваам агар мо миллионерам гуфта натонем, миллиардерам гуфта натонем, миллионерам гуфта, аммо сатҳи зиндагии уровень, гӯем, ки ягон танқисӣ надорад, чётко ҳаёташ хуб аст. Ва биёем дар Тоҷикистон, мегаи Тоҷикистон, мегаи Тоҷикистон дар Тоҷикистон зиндагӣ карда наметавонад, меравад дар Алмато зиндагӣ мекунад. Далер Назаров меравад дар Алмато, як фаҳмидагим, дар ресторану дар дигар ҷоҳо, бигем, ки ҳам хел сурудхониам кардагӣ аст, самтари мекард, мегаштааст. Представить кунед, як унвон ё ки як тӯҳфа, як хона қадр надорад ин инсон дар Тоҷикистон. Яъне ки чӣ санъаткор бошӣ, чӣ артист бошӣ, чӣ маданият бошӣ, чӣ милло бошӣ, чӣ фарқ надорад, ту дари ватан қадр надорӣ. Нест қадри инсон дари ватан. Дар ҳамин 30 сол ҳаёти санъаткорам торик кард, ҳаёти, бигем, инсони диниву бедини, дунявӣ, ҳамара ҳаётша, гӯем, ин ҳукумат торик кардааст. Наметавонанд ягон кор, фаъолият карда, даромад карда, бигем, ки наметавонанд дар ин чиз ки ҳаёт дошта бошанд ё ки зиндагӣ дошта бошанд. Барои чӣ мо як филм гирифта наметавонем? Барои чӣ, бигем, ки мо як, намедонем, як составо, як аппаратҳои дар кино ё филм ё дар музикаҳо, бигем, ки як аппарати лозимӣ, қуввадор надорем? Яъне ки ҳар чизе ки ҳамн худораҳматии СССР мондагӣ аст, ҳолеам мо ҳамура кашола карда гаштестем. Худо раҳматш куна СССРа, худаш мурд, рафта, хайрат, яде чизаш, ҳамун асбоби, ҳамун барабан, калонкав ва, гӯем, ки иқа кабел пабели ҳамун худораҳматии СССР дар мо мерос мондагӣ аст. Ҳозира мо ҳамон қатӣ мегардем, ҳозирам чорабиниёра изо накашда ба ҳамун калонкаву ба ҳамун, бигем, ки чизои проблематикӣ, бигем, ҳамун мероси СССР қатӣ мегузаронем. Барои чӣ? Барое ки, яъне, маблағ ҷидо намешавад дар ин самт. Ҷидо ҳам шава, дуздо мезананд дар кисаш ва, бигем, ки дальше санъаткор я бало ки зиндагита бар. Боз плюс болои ёда налог кардагӣ ҳастанд. Аз ҳар туит налог метӣ, патент мегирӣ. Мисли дар Россия мардикор патент гирифтагӣ, ори дар Тоҷикистон санъаткор мардикор аст, ҳозир патент мекуна, иҷозатнома мегира. Ва бигем ки баъд тӯй ба тӯй мерава, аз ҳар тӯйиш боз бигем ки пул меспора ба Эмомалӣ Раҳмон. Мефаҳмед, чӣ хеле бигем ки проблемаи калон аст. Барои ҳамо ҳаёти санъаткорам торик аст. Яъне зиндагии тамоми мардума Эмомалӣ Раҳмон ҳамин қадар талхи кардагӣ ҳаст, ки ҳамин қадар талх кардагӣ аст. Надоранд, чӣ санъаткор зиндагӣ надора, бигем, чӣ дигар инсонҳо, ҳамин миллат аслан бигем воқеан зиндагӣ надорад. Ҳаётошон бигем ки торик шидагӣ аст. Мутаассифона дар ин самт бештар айби худи мани шумо ҳаст, мардум. Сабаб ки мани шумо хомӯш ҳастем, сабаб ки ману шумо шукронаро дӯст медорем, сабаб ки ману шумо фарзандомона мегем хомӯш бес, хаб накушад, хаб чӣ дар кор аст. Барои ҳамон бигем ҳамин сабабҳо шидагӣ аст, ки имрӯз мо мардум, чӣ муаллим боша, ин муаллим агар ҳам та бумбара бирава бупуса дар ҳамун дуруни синфко ҳам та мемонӣ. Ҳамун муаллиморо бибинед, аз набудани ҳаёт, аз фикр ҳам хеле хароб ҳастанд. Чӣ баам дар Тоҷикистон муаллимои мо ҳамаш қариб хароб ҳастанд. Хаята дуташ ҳасту фарбиҳош, дигарош хароб ҳастанд. Сабаб ки ҳам хел зиндагӣ ора хароб кардагӣ аст. Ана муаллим ку ҳаёте дорад, дигар хона намегира аз бигем ҳукумат, яъне кӯмак хонае ки ҳукумат бита барои муаллим. Хизмат карди, муаллимҷон, ту 20 сол, 30 сол ҳаётта дар фарзандҳои бигем ҳамин миллат сарф карди, муаллимҷон, ту хононди ин миллата, илм додӣ ба ҳамин оиле ки кам, қурбони тушам, муаллимҷон. Мо ҳамин ният кардем, ҳаминҷа дом сохтагӣ будем, аз ҳамин дом мисол гирем як сета хона дорем, ҳамин сета хонаро ба ҳамин муаллимон ният кардагӣ будем, ҳамин муаллимҷон сета муаллимда ҳамин хонаро битем. Не, итари чиз аслан вуҷуд надорад. Ва ӯ муаллим агар 300 соли дигар ки макарон бихӯра, қарсак бизана, фалсификатсияи бигем интихоботҳоро кина, бинависа рӯзи дуроз, аммо резинкавори корш мефармонад, ӯ муаллимо соҳиби хона намешавад. Бимбрен дар Тоҷикистони мо да як участка шидагӣ аст, замин метиҳем, замин метиҳем, худат бисоз, бигӣ, мо туда иҷозат метиҳем, инамиҷа хонак. Ҳамоам фальшивый, ҳамоам бигем ки аферизм, мошенникӣ, ҳамудам пул мегиранд, 3-4 ҳазор доллар пултона мегиранд. Баъд бигем ки барои шумо як порча замин пешниҳод мекунам. Хулас, дӯстои азизам, ҳамватанои азизам, яъне шумо нагӯен ки одамои ҳаёт ва зиндагии паст доред, шумо нагӯен ки шумо зиндагии паст доред. Шумо бибинед ки инсонҳое ки санъат ва санъат, маданияти ин миллат дар хизмат карда омадистагии инсонҳо ҳам, яъне солҳои сол рӯзи сиёқати зиндагӣ кардагӣ ҳастанд. Ва имрӯз дигар аки Раҳим Ғармиам, мебахшед, Тоҷикистон ҳамаша ба уда гирифтагӣ нест. Охи итари бигӯ, ина ман санъаткор будам, ина манам актёр будам, манам овозхон будам, инози ман хона надорам. Не, мисол гирем, дигар Раҳим Ғармиам маро ба кала нагирифтааст ки коми артист буд, санъаткор буду, бояд бароира хона бигирем, бутем. И ғамхориро бояд худи ҳукумат мекард. Иам аз як тараф як шармандагӣ ва паст будани ҳукумата нишон дода истодааст, ки ту ҳукумат чени ҳамин як ҷавоне ки барои миллат кор мекунад, дар 30 соли ҳукуматдорӣ як санъаткора хона дода натонистӣ, дар 30 соли ҳукуматдорӣ як муаллима хона дода натонистӣ, не ки як тоҷир тонист ки дута санъаткора соҳиби хона кунад. Як тоҷир тонистира ки ду санъаткора бигира, соҳиби хона кунад. Ҳукумат натонистагӣ кора як санъаткор кард. Пас чаро мо ҳам хел инсонҳое ки барои ин миллат фикр мекардагӣ инсона раиси шаҳри Душанбе намемонему, мо Рустама мемонем раиси шаҳри Душанбе? Чаро мо Рустама депутат интихоб мекунем ва бигем ки ҳам хел як фарзанди ғамхори миллата не? Чӣ ба мо иҷоза метиҳем ки Рустам раҳбар бошад? Чӣ ба Раҳими Ғармӣ не? Чӣ ба депутат нест, ки ҳадди ақалли дар ғами миллат ҳаст ку? Нигоҳ кунӣ, агар мисол ғами миллата хӯрда истодааст ку, оддитарин чиз агар гирем, чаро мо ира интихоб намекунем дар раҳбариву ва меем Рустама интихоб мекунем, ки дар зиндагиш ҳечи кор намекунад? Рустам берун аз ҳамун дуздӣ, берун аз ҳамун бигем ки чиз, ягон кори дига намекунад Рустам. Чӣ ба мо Раҳима интихоб намекунем, Рустама интихоб мекунем? Чӣ ба дар пеши Раҳим рақс намекунем шумою дар пеши Эмомалӣ рақс мекунем, дар ҳолате ки ана бигем ки Раҳим аз Эмомалӣ дида барои ин миллат дар ҳамин вақти охир бигем ки бештар хизмат кард, воқеан бештар хизмат кард. Яъне ба касе фармон надод, касера чӣ накард, просто рафт ай кисаи худаш харид дод. Инам хеле мушкилӣ аст. Ҳоли ин мушкилӣ на танҳо имсолу ё соли оянда ва гӯем ки то оне ки ин система ва худи бигем ки Эмомалӣ ҳаст ва ба сари баланд ки фардо фарзанди ӯ мешава, бигем уже ман дар ин бора шавам гуфтам ки мисол барвақт шидагӣ аст, фақат неофициально, официальнаш ба наздикӣ мешава. Ана практикара гузашта истодааст управлять кардана. Ман шав дар ин бора гап задам, агар кадоме ки тамошо накарда бошед, метавонед бидурен тамошо кунед. Ва ин мушкилӣ ҳеҷ вақт ҳал намешавад. Ин мушкилӣ ҳал намешавад то оне ки миллат худша иваз накунад ва ин ҳукуматша иваз накунад. Ҳукумат солона вазифадор аст аз рӯи қонуну қоида, инсонӣ, шариат, демократия, аз тамоми чиз агар бигирем, ҳукумат вазифадор аст солона аз буҷаи давлат, мисол гирем, ҳадди ақал як дута дом сохта ба муаллиму ба духтуру ба инсонҳое ки дар ин давлат хизмат мекунанд бояд супора. Мефаҳмед намера? Солона дар ҳар як ноҳия, вилоят, район ҳукумат вазифадор аст ки барои соҳаҳо, дар ин соҳаҳо кор мекардагӣ инсонҳода хона битад. Не ки чӣ кор мекунад? Девона нашидааст ҳукумат ба шуморо хона битад, шуморо омӯхта кунад, хона дода, баъд фардо бигӯем ки ман хонаш дад дорам, кани хонаи ман чӣ ба намешава хонаи ман, ба хона натан ба буроян митинг кунед. Барои ҳамон ҳукумат девона нашидааст ин кора кунад. Ин кора ҳукумати девона мекунад барои шумо ки дом месоза, хона мекунад, мета. Инам ҳукумати оянда ҳаст, ҳамон ҳукумати девонае ки меояд ку, ҳукумати ба ақли кора намекунад, шумода хона намета. Ҳамон ягон ҳукумати девона биёя, агар беақл биёя, баъд аз буҷаи давлат солона ҳар району ноҳияву шаҳрҳода бигӯем ки хонаҳо сохта ё ки аз сохтумонҳо он чизе ки ба чизи давлат ҷудо мешавад, вора ба муаллиму ба духтуру ва ғайраҳо гӯем ки чӣ кор мекунанд, метан, яъне бепул метан барои хизматҳошон. Ҷа стройка рафта истодааст, барои ҳамон мардум лапотка қати кор доранд, шиқ-шиқ доранд. Манам рафта стройка кор мекунам, иқай дигар ягон сум пул кор кардан наркор аст. Хулас ҳамин хел аст. Ва дар ин давлатҳо бигӯем воқеан ҳам солона чандин муаллимҳо, чандин духтурҳо, чандин инсонҳо бигӯем ки бепул соҳиби хона мешавад барои хизмат нишон доданаш. Ин агар миллат хоҳа мешавад, миллат нахоҳа дигар чизи дигар намешавад. Ба ҳар ҳол ба бародар Раҳим ташаккур. Худо кунад ки инам мисли Зайд Саидов ва дигар инсонҳои соҳибкорое ки буданд, овардану зиндон кардану туҳмат кардану турма кардану молу мулкша кашидан гирифтану, худо кунад ки дар сари бародарам ҳамин кора накунад ин ҳукуматдоро. Баъд бахилӣ мекунанд, чӣ хел мо накарда кора ту кардӣ гуфта бахилӣ карда, бигем, ҳамон ҳамин кора мекунанд. Лекин ба ҳар ҳол, бигем ки саломат бошӣ. И хел одамо мо зиёд дорем дар Тоҷикистон, аммо мушкилии миллата, бигем, ба ин кор ҳал карда намешавад. Мебахшем, ба гадоӣ оила карда намешавад, яъне ки наметавонӣ оила карда ба гадоӣ. Ҳами як рӯз металбӣ мекунӣ, 2 рӯз металбӣ мекунӣ, 3 рӯз металбӣ мекунӣ. Ҳаминам ҳамин ҳоҷияти миллат ба хайри бародар, ба як ҳамватан, ба як инсони дилсӯзи ин ватан аст. Ба хайри ино ин ватан обод намешавад, ба хайри ино обод намешавад ватан, яъне зиндагии мардум ҳал намешавад. Бале, ё метавонанд то ҷои тавоноӣ, мисол, 10 нафар, 20 нафара соҳиби хона кунад ё ки, намедонам, як кӯмаке дошта бошад, кунад ва дигараш, бигем, ки намешавад. Яъне дигар ин кор вазифаи давлат аст, ҳукумат. Дигар, дӯстои азизам, саломат, сарбаланд, хонаобод бошед ва аз ҳукумат хоҳиш карданӣ ҳастам, ки имрӯза ҳукуматиё, аз шумо хоҳиш карданӣ ҳастам, парлумони азиз, фикри чарогоҳро кардем, бисёр кори хуб кардем. Ҳамаира дасканал на як гап зада намонед, хитона реклама карда. Ва дуюмин чизе аст, ки сохтумон ва метрҳои хона, хариду фурӯши хона. Сеюмин чизе аст, ки пули квартираро бибинен. Онаш о бара ма квартирантам дар Тоҷикистон. Авача, дар Аврупо ма утари пул намеспорам. Иҷам квартирантам, уҷам очам квартирант, ма утари пул намеспорам дар Аврупо, ки газ дора, свет дора, ҳамаи шароит дора, ма утари пул намеспорам. У пуле ки Тоҷикистон намегиранд, авача, чӣ гап аст? Гуфти ҳам гапо, ойликотон 500, 600 сум, хонаотон 2000, 1500, 3000. Яй киҷои мардум меёва, утари пул мета? Ҳамира танзим кунен. Ҳар як инсоне ки квартира мегира, квартира меспора, ҳамун контракт дошта боша. Бе контракт накунен ҳами кора. Договор кунанд барои шинондан, барои чанд сами пул мета. Яъне давлат, шумо ҳифзи як камбағалдан бошен. Охи, намешавад фақат бою қатӣ ҷура бошен, камбағало дигар, гуфти ҳамун гапо, таваккалшон ба Худо бошад. Ҳавачаи камбағали бечора, як одам бутулка мечина, як одам бечора дар, намедонам, бозор савдо мекунад, як одами дигар як усталча дора. Ӯ ай куҷо пула меёвад, ки 2-3 ҳазор сомон барои квартира меспорад? Ай куҷо биёва ӯ пула? Баъд сеюмин чизе, нархи орда. Агар ки шумо аз берун агар чанд қадаре бихаред, нахаред, это проблемаи шумо аст. Не ки аз дар Тоҷикистон оварда, мегӯем, ки ҳамин орд, хубчаи орд, ҳамин 50 кило орд набояд аз, бигем, ки 150, 180 сомон ё ки максимум аз 200 сомон бояд боло набошад. Шумо агар берун 300 сомонӣ ҳам бихаред, биёрен дар Тоҷикистон, 200 сомон аз ӯ боло набошад, максиш 200 бояд бошад орд. Барои чӣ? Барое ки мардуми моро ҳаёт шуда ҳамон нон вобаста аст. Хитунку намекорен, рӯған, орд, ин чиза нархша контроль кунед. Майли, аз дигарош налога ду баробар бигиред, намедонам, аз ресторанаш ё ки аз дигар ҷош, ё ки аз дискоклубҳо ва ё ки аз шаробхонаҳо, аз дигар ҷоҳо налога ду баробар бигирем, боло кунед қиматша, ҳеҷ гап надора. Шароб нахӯранд, мардум намемира, не ки она шо барои нон нахӯра мемира. Бигирен, шаробхонаҳо аст ва дискоклубу ва ғайраҳо аст, ура нарха боло кунед. Ко мехоҳа, пулдор аст, бирава, бидроя, кайф куна ва кадоме ки, бигем, мехоҳа, бирава, шароб бизана. Нарха боло кунед, налога двойной ситонен аз ин чизо, аз шаробхонаҳо, ва орда арзон кунед, контроль кунед. Ҳадди ақал орд, рӯғана контроли давлат да бигирен, халос, дигарша не. Ҳамин орд, рӯған строго бояд контроли давлат да боша, яъне ягон инсонира нарха пасту боло карда натонад. Яъне ки ҳамин хел, бигӯем, ки кор кунен, як бало карда, иншолло, умедворам, дигар ояндатон хуб мешавад. Дар бораи ҳамин чизе ки гуфтам, ҳамин сета чиз, яке аз ҳамон шартномаҳои иҷоранишинҳо, ира сахт контроль кунед. Бе шартнома бояд инсон, яъне дар иҷора набоша, ӯ одам шартнома дошта боша, 1 сола, 2 сола, 3 сола, 4 сола. Ама ча аҷибиш сари аст, ки як иҷораро снимат мекунӣ, 2000 сомон, 1500 сомон гапзанон карда снимат кардагӣ, як одами дига иҷора кофтеста, ӯро мега ту чанд сум метӣ? Мега 3000 метӣ? Ӯ мега ҳо, метам 3000. Меоя иҷоранишинша мехезона, 3000 да ӯра мета. Ман 100 бори тари ҳодисаҳоро дар бигем ки дар таҷрибаи худам ё ки ҳамсоя ё дигар иҷоранишинеро дидагӣ ҳастам. Одаморо хезонда, як вақто уйғурҳо модда шида буданд, хитои уйғур, ҳозир ҳам фикр кунам ман модда дааст. Барое ки ӯ 300 доллари, 200 доллари метан, и тоҷики бечора 500 сомон мета, брата беранда ховра, 800 сомон мети, брата беранда ховра тоҷик. Мада 800 сомон не, мада тоҷик муҳим нест, мада пул муҳим аст гуфта, оварда дар 200-300 доллари уйғуру китаёра мешинонда. Ва шоҳид ҳастам ки хонада дуровардан, охири моҳда бировардан ӯра. Ай, чӣ шид? Нигоҳ мекунӣ, мардуми бозорнишини уйғуро омадан, бигем ки дар онҷа зиндагӣ дуромадан. Дар инаи давлат фарқ надорад, ту иностранси ё ки хиди иҷора, нархаш ҳам қадар пул аст. Яъне мерай контракт, договор дорем, ман коғазоша дорам. Договор, мисол, аз ма договорам конец надорам. Договор дора ки кай хидм хоҳам мебарам. Ё ки кай ки агар ӯ хоҳа, мисол гирем, мара 3 моҳ пеш огоҳӣ мета, 3 моҳ пеш. Дар вақти зимистон хунукӣ мара баровардан, кӯчондан да ҳақ надорад. Ҳамаи маслиҳатҳои мо гармида мешавад. Яъне ҳамин чиза чӣ мо дар ватанмо надорем ҳамин чиза? Нотариусо кор мекунанд. Чӣ мо ҳамин чиза надорем? Ақаллан ҳамун аҳди договоро, мисол, арзишиш 20-30 сомон ҳам боша, ҳамун нотариус медонӣ чанд қа квартирант аст дар Тоҷикистон? Ҳам маи пул метаҳанд 20 сомони, 30 сомони договор карданда. Яъне ин чиза бигем ки ба назар бигирен ҳукуматдоро. Ҳадди ақал ку сохтмон накарда истодем, ё ки нархи хонара, квадрати нархи хона дар байни хариду фурӯш як нархи муайян кунем, ки мисол дар вилояти Суғд ё ки дар фалон ҷо як квадратни метри хона арзишаш фалон пул аст. Стоимости хона. Дохил чиз дошта боша, худат соҳиби хона қатъи ӯ чиза договор мекунӣ. Не ки хона квадратни метраш фалон пул аст. Ҳадди ақал минтақаҳо, районоша муайян кунем, ки Зарафшон не қадар стоимость аст, инаиш не қадар, Хуҷанди не қадар, Чкалски не қадар, Ғафуров не қадар арзиш дора. Як арзиш кунем намира, ки байни хариду фурӯшда одам бидона, ки квадратни метри хона дар Тоҷикистон тақрибан фалон қадар пул арзиш дора. Ман метавонам ки 50 квадрат бихарам, ман метавонам 40 квадрат бихарам, ман метавонам 60 квадрат, ман метавонам ки 80 квадрат бихарам ё 100 та. Ҳамин вақте ки ҳамин тарбиза кило кардем ку, тарбиз донабай буд, кило кардем. Ҳаминам ҳам хел аст, ҳамун оптом мефурӯшанд хонара, ҳамура квадрат кунед, муайян кунед квадратша. Баъд як инсон хона хариданда битона. Як хона арзишиш 60 000 доллар. Представить мекунед? Дар ҳамин Варшава қадар нарх надорад. Европадаи газ, свет, зиндагӣ, ҳаёт дорӣ, 60 000 доллар хона нест. Не ки 60 000 доллар дар Душанбе хона аст, Бахтиёр да харида додааст. Мо тасаввур кардестем? Дар Европа 60 000 доллар дар хона тари нарх нест. Ба квадрат агар бигирӣ муайян кунӣ, яъне ки тари нарх намеброяд. Барои ки иҷа квадрат аст. Яъне квадраташ аз 8000 сар мешава, аз районо нигоҳ карда то 12, 11 000, 12 000 аст. Яъне як квадратни метр ай 2000 доллар сар мешава. Як квадратни метраш 2000 доллар аст. 10 квадраташ 20 000 доллар мешава. 20 квадрат биги 40,000 доллар, 30 квадрат биги мисол 60,000 доллар. Ай центр агар ҳамин ҷо бигирӣ. Ва дар Тоҷикистони мо ина хеле нархҳо аст. Барои ҳамо ин чиза муайян мекардем, бисёр кори хуб. Умедворам, ҳамватанои азиз, он гапе ки ман инҷа ҳарф задам фоида дошта бошад дар ҳаёт ва таҷрибаи шумо. Ин чизҳоро бояд мо аз ҳукумат талаб кунем ва аз беҳбудӣ гап занем. Дар охир бисёр бигем хушҳол шидем, хурсанд шидем, ки байни Тоҷикистон, Узбекистон, яъне поезд қатора мегӯянд, кушода шид ва як чизи 30 сола торикам бигем ки имрӯз равшан шид. Намедонам, саҳми Шавкат Мирамонович боша, саҳми Эмомалӣ Раҳмон боша. Албатта ки қарсак аз ду тараф мешава, ба саҳми ду тараф бигем, ба ҳар дино ташаккур барои ин роҳ, бигем, ин коре ки кардан. Ва агар ин роҳа мо байни Қазоқистон, Узбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон дора, ба фикр ман роҳи оҳаниё надора, намедонам, амира маълумот надорам. На, бигем, мо ҳами Азия, Туркманистон, агар мо сарҳадҳои байномона мекушодем, сарҳадомона мекушодем, ранги Аврупо барем, барои моро, бигем ки поезд бисёр як тиҷорати калонам мешид барои ҳукуматҳора ва барои равобиёи мо бисёр хуб мешид. Мо байни худ тиҷорат мекардем, хариду фурӯш, мисол, чем рафта аз дигар ҷо овардан, аз Узбекистон, аз Қазоқистон, аз Туркменистон молу маҳсулот меовардем, молу маҳсулот мебурдем ва тамошо мерафтем. Поезд нархи арзон мешавад, агар ҳами қииниёш бирава. Ман аслан худам сафари поезда дӯст медорам, барое ки ҳам хов мерай, ҳам тамошо мекунӣ, ҳам мехӯрӣ, ҳам остановкаода мефурӯй, бо бигем перекур мекуна, ним соат, 40 минут мера, ягон ҷо як том мехӯрӣ. Бисёр дӯст медорам сафари поезд қати гаштана. Бигем ки бисёр олиҷаноб мешид, агар ин чиза Узбекистон, Қазоқистон, Туркменистон, Тоҷикистон, агар Қирғизистон дошта бошад роҳи оҳан, яъне Қирғизистон, агар ин роҳҳоро мемонданд, мардуми мо турист ҳам мешиданд, туристҳо ҳам ба ҳамин поезду ба, бигем ки, ҳамин қатора қати сафар мекарданд. Ман дар ин боварӣ дорам, бисёр як, бигем ки, саҳми калон мешид, чем аз он мошину перевала шиштану сидельниву дар кардани миёнат, гӯем ки, поезд қати сафар мекардам. Барои ташаккур ба ҳарди, гӯем ки, раҳбарон ва он инсонҳое ки дар ин самт, дар ин идея даст доштанд, кӯшиш карданд, талош карданд, ба ҳамаи ҳамоно бигӯем ки ташаккур барои хизматҳошон. Воқеан ҳами барои ватани мо як беҳбудие буд, ки, гӯем, як зиндагии мардума, якчанд инсона соҳиби нон мекунад, як тағйироти ҳаёти баъзе инсонҳо, бигем, хуб шидани ҳаётшон мешавад. Иам, бигем ки, чизи хуб аст. Хубӣ ҳамин қадар буд ҳозирашда ва наи нохубиёш инаёш буд. Ва сари ин нохубиём, бигем ки, ҳукумат фикр кунен ва кор кунен. Кор карда наметонистагиша бигирен, ҷавобш битен, ҷошда метонистагиша қабул кунен, ки дар ин самт кор кунад. Дигар, гӯем, ина дар ҳамин вилояти Суғд унаму картушкабоя раис мондана бини, раҳима монем. Инами картушкабой ҳичи намекунад, қошошро инамтари, инамтари карда, фақат селфи мекунад. Ҳами дум думи Имомалику када мегарда. Чӣ дар кор аст унамо? Чӣ дар кор аст унамо дар ҳамуҷа? Воқеан бир раҳима интихоб кунем дар ҳамуҷа, ҳадди ақал як кор мешида будагистохи дар ҳамуҷа. Ӯ дар ҳамаи ҷо селфи мекунад. Ӯ як беақл, бесавод, бемафкура, бемаданият, як долбоёб аст. Реально ҳамин хел нигоҳ карда месм, як долбоёб дамонанд аст. Ҳамин суратгириам як мешавад. Ҳамин куҷоеро Эмомалӣ нигоҳ кунад, ӯ ҳамуҷаро нигоҳ мекунад. Ҳамин суратҳоро ман тамошо мекунам, баъзан листовать карда ку ман ёра скачать карда гирифтагим да суратҳоша. Эмомалӣ карчукаро нигоҳ кунад, карчукаро нигоҳ мекунад, пиёза нигоҳ кунад, пиёза нигоҳ мекунад, болоро нигоҳ кунад, болоро нигоҳ мекунад, камераро нигоҳ кунад, камераро нигоҳ мекунад. Ҳама иҷода ку дар бари Эмомалӣ. Ӯ намедонам, ин қадар ин суратгирира дӯст медоштааст. Бин, ҷои ҳамида як Ҳамин Раҳима монем агани. Ҳамин инсон миллата фикр мекардаги инсон аст. Хулас, дӯстои азиз, ҳамватанои азиз, ҳамин буд ва барои ҳукуматам пешниҳод ҳамин буд. Агар кам гуфтам, зиёд гуфтам, бигем ки ягон чизе ки ман фуромӯш карда бошем, шумо боз нависед ва ягон чизи зиёд гуфта бошам, узр ай ҳаматон. Ташаккур барои дастгиритон. 10,5 ҳазора гузаштем, 11 ҳазор дар тараф қадам мондем. Иншоалло, умедвор ҳастам, ки ба рӯзои наздик 11 ҳам мешем, ба тарафи 12 ҳаракат мекунем. Зина ба зина, бигем ки 100, 200, 300, 400, 500 то миллионша мерем, мерасем, барое ки мо 10 миллионем ва ҳар як инсон тарафи хича дора. Бигем ки бетараф набошен, ҳамватанои азиз. Худо нигаҳбон, хонатон обод ва сари хам, дасти кам набошем. Марде ки дасти кам аст, воқеанам тарсу мешавад, камбағал тарсу мешавад. Ҳеҷ вақт ира фуромӯш накунед. Дар ҳамин любой аср, замон одами камбағали тарсу мешавад. Яъне ватане ки тарсу зиёд аст, уҷа ватан дигар ҷазир мешавад. Як касам ҳамла кана, ҳеҷ кор карда наметавонад. Нишонаи ин ҳаму границаи Қирғизистоне ки аст, ки солдатҳо хато кардагӣ ҳастанд, мисол, ё ки намедонанд ҳаму минтақара, ё неопределённый зона ҳаст. Оли уҷа як гражданский қирғиз меояд, ай қиртиқи солдат меҷиқа, автомат чай дасташ мекаша, мегирад. Чортай дигар, бигем ки солдат, панҷтая на, калити мошиншон ай дасташ мегирад. Заифанд. Барои чӣ? Барое ки тарсу аст, камбағал метарсад. Инсона ғурурдор, бағайрат мекардагӣ ҳамин дорандагӣ аст. Агар ки ту надорӣ, ту тарсуи дигар. Воқеан ман мегӯм ин чиза: агар хоҳӣ миллата бағайрат кунӣ, аввал бой кун миллата. Инсони бой ки пулдор аст ку, доранда аст, ӯ наметарса ягон чи, қувва мета барои дилша. Инами хел аст, дӯстои азиз. Дасти кам ва сари хам набошед. Хонатон обод бошад.